ҳар рӯз тариқи роҳи Душанбе Қурғонтепа ҳазорҳо мошини сабукраву боркаш мегузарад. ин роҳ охирин бор 12 соли пеш таъмир шуда дар зери бори зиёд вайрон шуд. ноҳамвориҳо бештар аз ҳама барои ронандагони таксӣ, тоҷирон ва сокинони маҳаллӣ ки ҳар рӯз аз ин роҳ истифода мекунанд мушкил эҷод мекунад. шоҳроҳи духата маркази Тоҷикистонро бо ҷануби кишвар мепайвандад. дар байни ҳами 2 моҳ 3 моҳ як бор ҳами хел хадавои ҳами ҳолати мошин бад мешавад. мо мерем хакиш ҳами сабабаш ҳами сифати паст будани раҳ. имрӯза шароити раҳ вазбин аст, рости гап. раҳҳо безеб аст ва дараҷаи олӣ безеб аст. ҳами шоми шавида шомида ҳайка намешавад. дулано ҳаст фуроҳо бор дора оста мегардаваё. абгам ка намешавад пеш мошин мисол мера кушод шава бо соз мешавад. раҳо вайрона ҳар як 2 моҳда ремонт мекунем чора хадавой мекунем. гар соз кишид мумкин 1 сол хадавой мекунем мода фоида охе. мақомоти Тоҷикистон ваъда медиҳанд ки бунёди роҳи нав байни ин ду шаҳри бузург ба ҳамин зудиҳо оғоз мешавад. бонки осиёи рушд барои ин тарҳ беш аз 65 миллион доллар қарзи бо имтиёз додааст ки ин аз 2 ҳиссаи маблағи зарурӣ барои сохтмони шоҳроҳ мебошад. маблағи боқимонда аз ҳисоби буҷаи Тоҷикистон бунёди нирӯи эҳёшавандаи ОПЕК ва лоиҳаи ҳукумати ҷопон пардохт мешавад. раҳбарияти бонки осиёи рушд дар Тоҷикистон мегӯяд роҳи васеъу босифат барои рушди иқтисодиёт такони ҷиддӣ хоҳад дод. мо ду шаҳри калон Қурғонтепа ва Душанберо пайваст мекунем. сохтмони мазкур дар ҳаёти сокинони ин шаҳрҳо ки беш аз 1 миллиону 600 ҳазор нафарро ташкил медиҳад дигаргунии мусбатро ба вуҷуд меорад. роҳ бо истифода аз технологияҳои инноватсионӣ бунёд мешавад. мунфарши босифат, минтақаҳои махсуси бехатар барои роҳгузарон ва чорвоҳ, истгоҳҳои нақлиётӣ ва таъмин бо рӯшноие ки ҳоло шоҳроҳ онро надорад. ин гуна шоҳроҳи то ҳол дар Тоҷикистон сохта нашудааст. мо бунёди энергияи соф ба ин лоҳия ҷалб кардем. роҳ аз ҳисоби панелҳои офтобӣ равшан карда мешаванд. панелҳои офтобӣ тавони бо барқ таъмин кардани баъзе деҳаҳоеро ки дар қабати роҳ ҷой гирифтаанд дорад. мо усулҳои муосирро барои бехатарӣ дар роҳ роҳандозӣ мекунем. ин лоҳияи инноватсионӣ аст. бонки осиёи рушд дар бахши нақлиётии Тоҷикистон сармоягузори бузург аст. ин ниҳоди молӣ токунун дар тарҳҳои мухталиф беш аз 500 миллион доллар маблағ гузоштааст.